ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Ман Акбар. Имрӯз барои шумо як мавзӯеро пешниҳод мекунам ки дар ҳақиқат ҳар як муҳоҷире ки сафар ба Москва мекунад, ҳар муҳоҷире ки аз Тоҷикистон ба Москва меравад ва ҳатман инҳоро бояд донад ки аз 300 000 рубл ва аз дигар ҷиноятҳо чӣ кунад, худашро дурӣ кашад. дар ҳақиқат ин мавзӯъ яке аз мавзӯъҳое ҳаст ки мақсад ҳамаи дар сари ҳамаи муҳоҷиро ин меояд. Ба ҳамин хотир ман хостам ки шуморо огоҳ кунам барои ҳамин ва барои дигар муҳоҷирое ки дар ҳамин ҳолат гирифтор ҳастанд ва онҳо ҳам хабардор шуданшон. дар ҳамин видео ҳатман лайк монед ва фикртона ҳатман ҳозир дар комментария нависеду дар имотон падилитса кунед ки бисёри ҳамин мавзӯъ барои ҳамин муҳоҷиро дахл дорад. Ба ҳамин хотир хостам ҳамин видеоро тайёр кунам. биёед ҳамин корро кунем, баъдан мешинем, ба ҳазур тамошо мекунем. муҳоҷирони муҳтарам, иваз намудани ному насаб бо мақсади ғайриқонунӣ ворид шудан ба Федератсияи Русия тибқи талаботи қонунгузории Федератсияи Русия ҷиноят аст. падар, охири моҳ ман ба Русия меравам. чӣ хел? 6 моҳ пеш омади ку. худат гуфтӣ ки вурудатро ба муҳлати 5 сол бастанд. номам дар рӯйхати маъншудагон аст гуфтӣ. чӣ хел меравӣ? имрӯз шиносномаи нав гирифтам. ном насабамро иваз кардам. ин ном дар рӯйхат нест. корфармо ба ман занг зада маро даъват карда истодааст. агар наравам, корамро аз даст медиҳам. ин хел мумкин нест. дар маҷлиси маҳалла гуфтанд ки иваз кардани ному насаб бо мақсади дубора сафар намудан ба Россия тамоман мумкин нест. ин корро накун писарам. агар туро ҳабс кунанд, зиндагии мо боз вазнинтар мешавад. ҳадди ақал фикри падару модари пират ва зану фарзандонатро кун. албатта як маротиба бо коршиносон маслиҳат кун. кани чӣ мегӯянд? ассалом, мумкин? ва алайкум ассалом. марҳамат гузаред. чӣ хизмат бародар? як бор месанҷидед ва мегуфтед ки роҳам ба Россия маҳкам аст ё не? шиносномаатонро диҳед? дар Россия чанд сол будед? 3 сол. аз Россия кай баргаштед? ноябри соли 2018. патент доштед? Не. нисбати шумо ҳалномаи суд буд? ҳа, ҷаримаашро супоридам. шумо чӣ ном насабатонро иваз кардед? ҳа, ман ном насабамро иваз кардам, чунки роҳам ба Россия маҳкам буд. ман бояд ба Россия равам. корфармо маро интизор аст. агар наравам, корамро аз даст медиҳам. ман ному насаби пешинаатонро дар рӯйхати маъншудагон дарёфт намудам. бародар, шумо медонед ки барои ин кор дар Федератсияи Россия ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавед ва шуморо метавонанд ба муҳлати то 4 сол аз озодӣ маҳрум кунанд ва пас аз он боз аз ҳудуди Россия хориҷ намоянд. инашро ман намедонистам. якчанд шиносони ман номашонро иваз карда рафтанд ку. ин корро накунед. ман ба шумо маслиҳати чипта хариданро намедиҳам. шумо гуфтед ки нисбати шумо ҳалномаи суд буд. дар асоси ҳамин ҳалномаи суд вуруди шумо ба Федератсияи Россия ба муҳлати 5 сол манъ аст. тамом шудани муҳлатро интизор шавед. пас аз он бемониягӣ метавонед ба Федератсияи Россия равед. марҳамат, шиносномаатонро гиред. мутобиқи қисми дуввуми моддаи 322 кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия, гузаштани сарҳадоти давлатии Федератсияи Россия аз тарафи шаҳрванди хориҷие ки оид ба манъи вурудаш ба Федератсияи Россия маълумот дорад ва ному насабашро иваз намудааст, ба миқдори то 300 000 рубл ҷарима мешавад ё ба корҳои маҷбурӣ ба муддати то 4 сол ҷалб карда мешавад ё ба муддати ҳамин муҳлат аз озодӣ маҳрум карда мешавад. то ба охир расидани муҳлати манъи вуруд шумо наметавонед ба Федератсияи Россия равед.
бинобар ин ман ба шумо тавсия медиҳам ки барои ба кор таъмин шудан ба агентии меҳнат ва шуғли аҳолии вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва ё муассисаи давлатии агентии ба кор таъминкунӣ дар хориҷа муроҷиат намоед. маълумотро оид ба ин мақомотҳо ва суроғаи онҳо шумо метавонед аз ин маводи иттилоотӣ дастрас намоед. раҳмат. саломат бошед. дар хотир доред ки иваз намудани ному насаб бо мақсади сафар ба Федератсияи Русия дар ҳолати доштани маъни вуруд метавонад сабаби ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани шумо гардад. фаромӯш насозед, қонунгузории кишвари қабулро дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ риоя намоед. او افتخار و نصرتی ارمان ملت است فرخنده بخت و حمد و ثنا خوان ملت است فرخنده بخت و حمد و ثنا خوان ملت است گویان مدام یار و برادر به هم شویم گویان مدام یار و برادر به هم شویم ملت وجودی میهن و جانی ملت است салому алейкум бародарон ва хуҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз мо тасмим гирифтем ки яке аз масҷидҳои калонтарин дар Туркия бо номи Султон Аҳмад аст ки бисёриҳои шумо аллакай ин номро медонед ва имрӯз хостем ки инро барои шумо навод гирем. дӯстони азиз, ҳозир мо намози пешинро хондем ва хостем баъри шумо видео кунем. камеам дар бораи ҳамин даруни масҷид суҳбат мекунем. чӣ хел даруни масҷидро шумо эҳсос кардед? якум саломи худро ба ҳамаи тамошобинон мерасонам. дуруни масҷид боз зеботар аз берунаш аст. яке аз қадимтарин масҷидҳо, яке аз бузургтарин масҷидҳо. инро дигар ба видео расонда ба шумо ба гап намешавад. то худ омада эҳсос имконият боша, омада худатон инҷоро бинед ва дар ҳақиқат бисёр хуб кардагаен. инҷо дараш ҳаст, мо аз дар баромадем, аллакай як берунашро ба шумо нишон медиҳем. даруни масҷид чӣ қадар калон буд дидия? масҷид хеле бузург ва зебо ва хеле нақошиҳои қадима аст. дӯстони азиз, ва мо хостем инро барои шумо нишон диҳем. бародаро бахшиш ки ячки қатӣ бидем камтар ҳаво безебай. бо чӣ гуфтанем дар бораи ин тарафиш Султон Аҳмад аст, ин тараф боша Ая София. инҳо ба хости шумо буда? подписчико хостан, мо рафтем гуфтем як видеое кунем ки аз дигаро фарқ кунад. мисол фақат як чиза нақапем. мо ина бародар аз Москва омад, ман худам дар Туркияем, дар дигар шаҳр будам. омадем як ҷоя, гуфтем як маводи хуб барорем. боварӣ дорам ки видео ба шумо маъқул мешавад, барое ки меҳнат кардем. агар дар бораи ин масҷид гап занем, соатҳо кам аст. як ҷои тамошо, барои тамошо барои ҳама тараф аст. канали Хазинаи Маърифат яке аз каналҳое ҳаст ки бо оилаҳои худ метавонед дар он ҷо беҳтарин қиссаҳо ва ҳикматҳоро гӯш кунед. дар ҳақиқат фарзандон бояд аз ин канал ибрате гиранд. аз ҳаёти пайғамбарамон ва аз тамоми нозукиҳои исломӣ бояд мо хабардор бошем. ба ҳамин хотир шуморо даъват мекунам ба шабакаи Хазинаи Маърифат ки силкаашро дар описани видео ва дар ҷои комментария мондагиам ҳатман дар омада обуна шавед. қиссаҳо ва ҳикматҳое ҳаст ки дар ҳақиқат ҳамаи моро гирён мекунад. дӯстони азиз, ҳозир ҷиян занг зад, ҷияни ман ҳамиҷа мехона. занг зад ва меорам як бебинем, як зиёрат мекунем. меган зиёрат ҳам худаш як чӣ меган савоб аст, садақа аст. ба ҳамин хотир хостемо меем навор бигирем. фикр мекунем ки хеле видеоли кас накардагия дар блогерои тоҷик ва инчунин дар Тоҷикистон мехудем ва мо инро тасмим гирифтем ки баҳри шумо кунем. ташаккур мегӯем ба бародармон ки заҳмат кашидан аз худи ки Москва омад. зинда бошӣ ва аз омадан ҳам пушаймон нестам.
خیلی سیر و گشت کردی، خیلی خیلی سیر و دور گشتی رفتی. خوب است. توصیه همت که مقصد کدومی که امکانیتی داره که به همین خیلی جاها بیاید پشیمون نمیشیم. و ما با مسکو برسیم با یک ویدیو دیگه میکنیم که مثال در ایرپورت چی کردن، چی غم دادن ندادن، یا مشکل است یا آسان است. برای گوشتن اومدن شما میکنیم. مقصد که شما اومدن در مشکلی میکشن یا نه؟ بله، برای همین برای او هم یک ویدیو دیگه میشود. من خاطر دیگر روشم نوار میگیرم. خوش دوستانی عزیز، خیلی که میبینید در اینجا گنبس های خوردکک هستند و خیلی با دوام میتین دوستان. خیلی که میبینید در اینجا فانتن است، برای صورتگیری بسیار جای مقبول است. یعنی دوستانی عزیز، این بود یک نوار دیگر. با پایان رسید. فکر میکنم که در حقیقت ویدیوی پسندیده اومد برای شما. ویدیو را دستگیری کنید در این واتساپ و دیگر شبکه‌های اجتماعی پخش کنید. باقی سربلند خدا باشید. کانالی ما در سامانه یوتیوب هم نوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش.